9 моҳ ё 10 моҳе ки гузашт ҳамин чӣ қадар мавридҳои хушунияти оилавӣ, зӯроварӣ, конфликтҳо дар оила ошкор карда шудааст? агар дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд гирем, аз рӯи маълумоте ки ман дорам, 107 оиди аризаи шаҳрвандон дар бораи зӯроварӣ дар оила ворид гардидааст. Аз онҳо 35 ашхосоне ки ба ин ҳуқуқвайронкунӣ роҳ доданд, протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмулӣ тартиб дода шуда, онҳо ба ҷавобгарии маъмулӣ кашида шуданд. нисбати 4 нафар парвандаи ҷиноятӣ аз рӯи моддаҳои 110 ва 117 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Ислом оғоз карда шудааст. хуб, ба ҳар ҳол парванда кам боз мешавад. Сабаб чӣ аст? Чунки муроҷиат ба ҳар ҳол зиёд мешавад дар бораи хушунати оилавӣ. То парванда буд, то додгоҳ кам ин қазияҳо мерасад. кам расидани онҳо то додгоҳ дар он асос ки бисёртар дар вақти муроҷиати шаҳрвандон мо ҳаракат мекунем ки пешгирӣ намекунем зӯроварӣ ва оиди оштӣ намудани оилаҳо, оштӣ намудани муносибати онҳо ҳаракат дорем. Барои ҳамин ҳарчӣ бошад, дар вақти санҷиши аризаҳо онҳо ба розигии ҳамтарафа аризаи мутақобила менависанд ки нисбати якдигар даъво надоранд ва оштӣ мешаванд ва оянда зиндагии худро давом медиҳанд.